варзишгари тоҷик Шаҳбоз Саидаброров ба майдон меояд ва ӯ бар муқобили паҳлавони ҷумҳурии исломии Эрон Ваҳид Бариманлу рақобат хоҳад кард. ин рақобати даври чорак ниҳоист дар вазни зери 65 кило байни паҳлавонон. Шаҳбоз Саидаброров дар якам муҳиммои шумо аст ва мо ба ӯ барои комёбӣ мехоҳем албатта дар ин рақобат. ва оғоз мешавад акнун набард бо ишораи гире дидовар. Шаҳбоз бисёр ҳаракатҳои тез дорад, рақиби ӯ низ бисёр чолок ба чашм мерасад. ба фарқ аз рақобати гузашта ин рақобат бибинед ки чӣ қадар ҷолиб аст ва аз оғоз ҳарду паҳлавон ҳаракатҳои худро анҷом дода истоданд. бозам ишораи гиред ва бозам шурӯъ мешавад рақобат дубора аз марказ. ду дафъа ҳоло паҳлавони ҷумҳурии исломии Эрон Ваҳид хубтар буд кӯшишаш, аммо Шаҳбоз бояд ки ҳушёр шавад ва фаъол гардад. аз гиребони рақиб мегирад Шаҳбоз ва аз камарбанди ӯ ҳамчунин, аммо иҷрои усул барои ӯ даст надод. огоҳӣ ба Шаҳбоз Саидаброров. идома дорад рақобат. ҳоло инҷо ровии майдон эълон мекунад ки баъд пас аз ин бозам як паҳлавони дигари Тоҷикистон Мулло Раҷаб Халифаев гӯшнӣ хоҳад гирифт ва истиқболи мухлисонро ҳамо дидем. Шаҳбоз аллакай як огаҳӣ дорад ва ҳаракатҳои ӯро дида истодаем. довар боз медорад рафти рақобатро. инҷо мураббии эрониро мебинем ки ишора мекунад аз паҳлӯи рост ҳаракат кун, мегӯяд барои Ваҳид Бариманлу. Шаҳбоз каме фосиларо нигаҳ медорад ва ҳоло ҳаракатҳои ӯ сари зону нишастани Ваҳидро мебинем ва кӯшиши навбатии Шаҳбоз, аммо ӯ низ ҳалуки дарунаро то охир иҷро карда натавонист. ду дақиқа و 29 ثانیه ҳоло вақт ҳаст ва паҳлавони муҳкаме инҷо шояд ӯ кӯшиш дорад пеш аз ҳама ором бошад ва дар фурсати муносиб албатта усулро иҷро кунад муқобили рақиб. аммо Ваҳид Бариманлу худро аз ҳад зиёд чолок нишон медиҳад. ҳоло кӯшиши навбати Шаҳбоз Саидаброров сари зону нишастани ӯ. фаъолтар мешавад Шаҳбоз. аллакай
камтар аз 2 дақиқа вақт боқӣ мондааст. Шаҳбоз бари Манлу. Талаши навбатию. Ва инҷо чӣ кор мекунад Шаҳбоз? рақибро ба паҳлӯ афтонд. на имтиёзи бадан дода мешавад ҳоло барои Шаҳбоз ва аввалин ногоҳиам ба паҳлавони мо буд, аввалин имтиёзам ба ӯ дода мешавад. буз як кӯшиши дигари хуби Шаҳбоз Саид Аброров. давори марказ акнун ишора мекунад ки санҷида мешавад он ҳунарнамоии Шаҳбоз ва баъдан бағогузорӣ хоҳад шуд. мо дар ин лаҳза фурсат дорем ки саҳнаи такрорро бубинем. амин на ман фикр кардам ки ҳало дода мешавад, аммо паҳлӯ ба ӯ дода шуд ва Шаҳбоз Саид Аброров ва идома меёбад рақобат. паҳлавони мо пештаф аст. ҳоло 1 дақиқа 20 сония боқӣ монда. дубора аз камарбанди рақиб мегирад ӯ ва аз миёни паҳлӯи рақиб мебарояд. бисёр усули зебо иҷро карда, аммо дар ин вазъият Ваҳид Бариманлу худро раҳонда тавонист аз чанголи Шаҳбоз. ва инҷо бағогузорӣ намешавад ин ҳолат, ин ҳаракати Шаҳбоз. буза кӯшиши дигари ӯ муваффақ нашуд бозам Шаҳбоз, вале ба ҳар ҳол пешсаф аст ҳоло паҳлавони мо. албатта маълум аст ки рақиб хеле тамриндидаву омода аст барои ин рақобатҳо. дар даври чарақниҳоӣ аллакай дигар рақиби заиф ё ин ки тасодуфӣ нахоҳад буд. охирин дақиқа кӯшишҳои навбатии Ваҳид Бариманлу бар муқобили Шаҳбоз ва паҳлавони мо пеш аз ҳама бояд кӯшиш кунад ки бартарии худро нигоҳ дорад. Шаҳбозро мебинем ки ба ӯ тавсия медиҳад. мухлисон пурра ҳоло Шаҳбозро дастгирӣ доранд. سی сония дигар хеле саросимахор Ваҳид Бариманлу гӯштӣ мегирад ва ӯ талоши худро анҷом дода истодааст ва худтири ба даст овардан имтиёз ва чӣ шуд? Ваҳид Бариманлу усул иҷро кард. паҳлавони мо аз по афтид. ҳатто эҳтимол дорад ки ба ӯ низ ба ӯи на ҳалол барои Шаҳбоз гуфта мешавад. бале Шаҳбоз Саид Аброров пирӯз шуд дар даври чарақниҳоӣ зери кафкубиҳои мухлисони куштингирӣ ва ба даври нимниҳоӣ рафт. бо саҳнаҳои такрорро интизор мешавем албатта. оғози иҷрои усул аз тарафи Ваҳид буд, вале баъдан зидди усул иҷро кардани паҳлавони тоҷик Шаҳбоз Саид Аброров боис бар он шуд ки Ваҳид Бариманлу ба тахтапушт бизанад. бале ин аллакай ҳалол буд. дар вазни то 65 килограмм акнун рақобати дигар оғоз хоҳад гашт.